ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Дӯстони азиз, дар бораи ин мағозаи хурдакаки арабӣ як бор ба шумо нишон дода будем. Мо дар кишвари Олмон қарор дорем ва ин канали ман Шаҳлои Наҷмиддин мебошад. Ин мағозаро тавре дида истодаед, масоҳаташро калонтар карданд ва ин мағоза аслан мардуми муслим мебиёяд барои гӯшти ҳалол, яъне ки гӯште ки ҳалол аст. нигоҳ кунед, дар ин ҷо дар берун чун мағозаҳое ки масалан мо ларёғ мегӯям, ҳама хел меваву сабзавот фурӯхта мешавад ва хӯроки асосии арабҳо чун барги ток мебошад. дар ин ҷо барги токам мебинем, вале аллакай вайрон шудааст ва бепул аст ва касе хонам хел мегирад. ин тарафта имбир аст, масалан капустаи свиной аст, картошка аст, болгари аст. имбир барои саломатӣ фоиданок аст ва дар ин ҷо 1 евро 20 сент мебошад. 1 евро 20 сент, 1 евро дар Тоҷикистон 11 сомону 50 дирҳам аст, яъне худатон ҳисоб кунед. ва имбир хеле фоиданок аст гуфтем. он нафарое ки ҷигар касаланд набояд аз имбир истеъмол кунанд, чунки зарбпарварин шуданашон аз эҳтимол дур нест. ин ҷо мо чакай ёфтем, нигоҳ кунед. чакаи Тоҷикистон да шабоҳат дорад, маззаша мегӯяд бо чашм. Ман гуфтам не магазинчира, ба хотир ки ман маҳсулоти ширира дӯст намедорам, ки намуди чака ба Тоҷикистон шабоҳат дорад. дар ин мағоза ки пешхуртар буд, каме калон кардан масоҳаташро, дидан мумкин аст ки нонҳои арабӣ истодааст. ҳар як донааш 50 сент мебошад. 50 сент қариб ба 5 дирҳами мо баробар аст. дар ин тараф бошад тавре мебинед донагӣ аст. баъзе маҳсулоте ки масалан ягон меҳмон берӯи дастурхонда мағзу мавиз аст, бисёр қиматтар аст. ана инҷа дар равғану ҳаст, салёнӣ мефурӯшам ман хӯришҳои гуногун. ин равғани зайтун мебошад. равғани зайтун 4 евро аст. инҷо нисбати мағозаҳои немиси қиматтар аст. дӯсти гап дар ин ҷо сабзавот асосан мефурӯшад. ана ин тарафта бошад мош, наход, луби, наск ва дигар он маҳсулотҳои донагӣ низ фурӯхта мешавад. масалан нархи мош 2 евро 50 сент мебошад. дӯстои азиз, 1 килограммаш. дар ин ҷо боз дар он тараф аллакай ман аҳамият додам, як гӯшаи либосҳои сатрӣ ҳам онҳо боз карданд. дӯстони азиз, ки бисёр либосҳошон қиматтар аст аз нархи мағозаҳои дигар, мағозаҳои туркӣ. аслан мағозаҳои арабӣ дар Олмон ба назари ман хеле қиматанд. 1 килограмм гӯшт 10 евро мебошад. 10 евроро ҳисоб кунед, 1 евро 11 сомону 50 дирҳам аст. ана ин пештар як гӯша буд, тавре ман шумода нишон дода будам. ҳозир яъне ки мағоза аз ҳаҷми масоҳаташ хеле калон шудааст. инҷо бошад ба фикрам ин лубии арабӣ аст. лубиёи арабӣ биринҷ аст. биринҷи 2 евро 50 сент. биринҷи дарозрӯя аст. он барои ош хеле ҳам бомазза. ва дӯстони азиз, тавре нав гуфтем гӯшае ки либосҳои сатрӣ, румолҳои сатрӣ мефурӯшанд ҳамин ҷо аст. ман барои шумо аз ин мағозаи хурдакак абзор додам. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам. худованд нигаҳбони шумо. саломат бошед.